салом алейкум бародаро. Як мавзӯе ки дар бораи плитаи мечта бисёр бар комментария кардистин, дар бораи чӣ гуфтани бародаро? Хай пешакчаи хидмат шинос шавед. Анабад бародаро, ҳами режими чоре ки шумо мемонед ку, то што то уметиен разми 14 мемонед, хубаш монен беста. барои чӣ монен беста? Вақте ки переключат мекунед, як мисол 14 мемонед, агар ки кадоме ки завқ дошта бошад, аз 14 монданда вале чумони беста. барои чӣ? Вақте ки киштаниам бошад, ай розетка метонед биканеша. вақте переключат метонед, контакту бозӣ мекунад, аваё метонад мисол тез чӣ шавад, сиёҳ мешавад, уже уқа падача наметавад, тез кнопка ам переключателя ҷазир мекунед. ана варианти дуюмаш, бояд хелош мегӯянд ки мисол яхе клиентое ки чиянд, клиентое ки мисол важниянд, то што қадрноканд, ма ҳавоида мефаҳмонам, ака гуфтам сирша дар ҳаматон бифаҳмонам ҳаматонада. барои чикор кардам бачаҳо? кадоме ки бояд хело мегӯянд ки мо баъди 4 сразе мисол паста мемонем, паста раз паста мондани бошед, аямо 4 мисол 0 1 1да бумон, уже температура ништия. вақте 14 бошад, бо абра нарав 14 мон. вақте ҳам переключа 1 2 3 4 так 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 канал задан мегирем, иҷо метонем ки тез мисол чишон кунем, тез ҳам переключател ҷазир мешавад, ҳам симо қоқ мешавад. касе адресои мара бидона бародаро запчастои хуб вардагим, симои бакват вардагим, бовар дорам ки мисол маъқултон мешавад. омада мисол як чӣ кунем, бисёр бо дастгирӣ мекунем, сифати хубтон метиҳем. оянда пеша касе радиатор дорад, чизое ки мисол ба ремонт эҳтиёҷ дорад, наметавонад оварда бидурад дар сола биёрем, баъд чизои оригинал дорем, мезанем, иншоалло баракат меорад. гуфтам ай мавзӯъ бифаҳмонамтон. аллоҳ нигаҳбон. хоб зинда бошед бачаҳо.